Реперо аямир зигоратан кадоме ки да трекат мара ягон чи мегӯй айхтоб хафашем ба хубӣ мегумтон трекое ки да бораи маёк ягон чи намёк будаген удалит кунен ки хафатон мекунем майли да прицели охири бози да байни тунели ассалом алейкум алейкум салом дуди калон мерседес чор балон ба гуфти шумо барон сазовори иҷоиза ҳаст ё не? Дато нақси кадам тарам нақси кадам тоқа кадам пачат ма группаво кентово бародаро тота хадам тоқа кадима чак байни пои марам доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришумӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом тамошобинон ва подписчикои канали мо. имрӯза барномада боз ҳам хабарҳои тара тозаро пешкаши шумо мекунем. имрӯза мавзӯи мо дар бораи Сиван ва Шам, Шахер, боз ҳам Шонемсӣ ва дар охир Мастер Сура. шумо тайёр бошед, мо тайёрем. рафтем. сараввал ба шумо ёдовар мекунем ки мо дар барномаи гузаштамон гапои Шамъе ки мистер Хера оиди Сиван гуфта гузашта будем. Шам Сивана аз сектор сир карда буд ва гуфта буд ки Сиван бояд репа бас куна ва агарна маскаи руша Шам хидиш мекаша. ӯ чӣ маскаи дар рӯи Сиван? Шам дар бораи чӣ гап мезана, дар бораи кадом маска? мо то ҳол ягон хатоги ай тарафи Сиван надидем, ай тарафи Шам ҳам ҳамихе. шумо чӣ фикр мекунед? фикротона дар комментария нависен. Сиван дар инстаграмаш сторис карда дар гапои Шам ҷавоб дода буд. Сиван гуфта буд ки касое қатъин парвоз кардан мехоҳен, айноги кроссовкиён газен. Неки дониста гирен ки вақти парвоз кардан касое пайдо мешавад ки ай кроссовкиёи шумо мегаза, ана баъд қинтон нағалта. биёен ай мавзӯъ дур намерем. дар барномаи гузашта гузашта будем ки райдер бо ҳамроҳии Ралик Биг ва Сиван трек кардан ки трекшон Поколения ном дошт. да прицели охири бози да байни тунели ассалом алейкум алейкум салом дуди калон мерседес чор балон трек хело хубай ва ҳар 4 нафар исполненишон хубай. Сивана дар текстош дида мешавад ки кадомеда қаҳр ғазаб дора ва ҳар як гапаш дар кадоме дахл дошт. ай ответи Шам маълум мешавад ки Шам хича дар гапои Сиван ёфтай. бале тамошобинони гиромӣ, Шам Сиван дар ответ дод. мо ира ай рӯи гапои Шам фаҳмидем, гарчанде ки номи Сивана гуфтагӣ нест, неки маълуме ки дар гапои Сиван қарш кардагӣ ва гапош дар Сиван дахл дора. хитон гӯш кунен ва бинен. дато нақси кадам тарам нақси кадам тоқа кадам пачат ма группаво кентово бародаро тота хадам тоқа кадима чак байни пои марам. видима дар треки Поколения кадомеш дар Шахерам намёк додагиай ва Шахера беҳад қарш кардагиай. агар дар хотири шумо бошад, тақрибан то солҳои 2012 дар репи тоҷикӣ дашномун гапои қабеҳ ай ҳад зиёд дида мешид. мо метарсем бо ҳамун солҳо барнагарда, барое ки боз сар мешава оила расака авлод расак. хулас бармегардем ба гапои Шахер. Шахерам дар историяш аллакай гапош ҳамихе ҳар тараф рафтаестай. яъне гапош хелаам безебанд, барое ки ӯра мега ҳатто падару модари ҳеҷ кара раҳм намекуна. агар трекое ки дар Шахер дахл доранд дар муҳлати 2 рӯз ай ҳама ҷо удалит нашаванд. Реперо аямир зигоратан кадоме ки да трекат мара ягон чи мегӯй айхтоб хафашем ба хубӣ мегумтон трекое ки да бораи маёк ягон чи намёк будаген удалит кунен ки хафатон мекунем майли. Шонемсӣ рафтанаш ай реп то ҳоло аниқ нашуд ва ин чиз барои мухлисош хела хубай. шон ба мухлисош ваъда додааст ки треки шанснате дара клип кардан меброра ва аллакай ай қафои сёмкай. неки дуруз падрияд мешава рептиҷӣ мерава ва акай доди хидора намеёва. дазл дар дисти зидди Шон хондагиш гуфта буд ки Шон ин трека дар хидиш додагиай. неки чӣ хеле ки дар видеои Шон дида мешава, ба фикри мо Шон хидиш ин трека хонда клип карда пешкаши мухлисо мекуна. Шон гуфта буд ки охирон трекои хондааш диза каси гирифташ мешава. аллакай як ташаббур овард, неки деимуш то ҳол нест. агар Шон дуюм трекша охири соли 2021 бурора, значит Шон бо як соли дига хати мухлисош мемона. неки ваъда дода буд ки 31 декабри соли 2020 охирон рӯзаш дар репи тоҷикӣ мешава. шумо дар ҳамин бора чӣ фикр дорен? дар маросими ҷоизаспорӣ барон ҷоизаи репери сол гирифта буд. дар ҳақиқатан дар соли 2020 барон хела пешравиҳои хуб кард ки тонист репи тоҷикиро ба як зинаи боло бурора. дар ҳар як кунҷи тоҷикистон трекҳои барон шунида мешава. Мастер Сура боша нафаре ҳаст ки тақрибан 8 трекаш дар YouTube дар соли 2020 миллион просмотр гирифтагиай. дар барномаи канали Тоҷикон Медиа Мастер Сура дар бораи ҷоизаи барон мега барон ҷоизаша харидагиай. برای همون کسی چیکار میکنن چی جایزه دکاس میتونن دادم بگیره یا گفتی گپامو پانورامای پلاسماسیشون دا درجا ورق پانسما موندگی مدنی اینترست نه بفورا میرم سی تا میکنم پچات میمونم خدمت جایزه مخلصا رو میگم که شما روزین او گاب نیست همتون لایک ها بچی خیلی اونجا
миллион просмотр мегирам ада оз я мо басай мемонам мегум ки нама рэпери сол чем рафта 4 каси яда пурсидам шумо дар ҳамин бора чӣ фикр доштаантона дар комментария нависен ба гуфти шумо бар он сазовори и ҷоиза ҳаст ё не ё ки бояд ҷоизаро мастер сура мегирифт интизорем фикри шуморо дар комментария тамошобинони гиромӣ ин буд якчанд хабарҳои мо ба канали мо обуна шавед зангулав лайкам фаромӯш накунед хайр то барномаҳои оянда